ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони рахштаҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 мошинаи арзон омода кардагем пешкаш шумо мекунем бародарон. мошинаи молодежни ва ҳархелаи. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк бизаред дӯстон ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем бародарон. агар шумо мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ягон чизгар дӯстон, дар номерое ки мебинен имо, ватсап, вайбер кор метавонед суратҳои мошини худтона ё хонатона рой кунем, мо реклама мекунем бародарон. курси имоза бошад 1000 рублси баробар аст ба 150 сомонӣ. мо бошад навору сар мекунем. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеои моро падилса кунен. мо бошад сар мекунем. рафтем. якм мошини фурӯшӣ. якм мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Lada Priora соли барояш 2008 аст. судишвориш бензини холия, мошини газдагӣ нест. объем мотори 6 литр, шлиповка кардагӣ, коробка передачаш механика. системаи мошин беҳтарин аст дӯстон азиз. мошин камбудиш ҳамин қака гуфтага соҳибаш пешакӣ мегӯ кам тарак тагаш пӯшидагӣ дора уфтагия дига ҳама ҷо 100%. балонош 80%, расходаш дар 100 км 6 литр бензин мехӯрад уфтага. ҳуҷҷатош 10 моҳи дига дорад. мошин дига ягон камбудӣ надорад, ҳама ҷо 100%, хадавой ҳамаш как надай. қарор дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, нархаш 28000 сомон аст. бо курси имза гирем 187000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем, муомила дорад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон ватсап ҳам дорад, метавонед дар маълумотша гирем. мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. дими мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Opel Vectra B, Opel Duty аст, соли барояш 1997 аст. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарин аст бародарон. мошин как надай, ягон камбудӣ надорад уфтага. як сола ҳуҷҷат дорад. балонош нав дӯстони азиз, 90% дӯстон. балоноша 92 моҳ пеш гирифтагианд. мошин бе ягон камбудӣ қарор дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 26000 сомон аст. бо курси имза гирем 174000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага мошина бинай пеш бинем, бо савдои хуб мешавад, арзон мекунем уфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо дига маълумот пираша гирем. марҳамат. мегзарем бародарон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст ВАЗ 2109 молодежный соли барояш 2001 судишвориш бензини холия, объем мотори 1.5 инжектор, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин аст бародарон. мошин як даст гаштага, мошина соли 2001 ай салонаш гирифтага уфтага нав, фақат як даст гаштага. мошин как надай, ягон камбудӣ нафтага, ҳама чизои радной ай худша. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 25000 сомон аст. бо курси имза гирем 167000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо савдо мекунем, бо муомила дорад дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо дига маълумотша гирем бародаро. ногуфта намонад ки дӯстон, агар шумо ҳамаи хеле мошини фурӯшӣ доред ки замин, квартира, хона, дар номери ватсап, имо, вайбер рой кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. раҳмат барои дастгириҳои ҳаматон. мегзарем дӯстон ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст Daewoo Tico аст, соли барояш 1995 аст. судишвориш бензини холия, объем мотори 0.4 литр, коробкаш механика. системаи мошин хуб аст. соҳиби мошин гуфтага ки мошин дар ҳолати хуби техника ба гуфтага бародарон. хай дига маълумотша мегирен. мошин қарор дорад дар ноҳияи Исфара. нархаш 8000 сомон аст. бо курси имза гирем 53000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо 8000 сомон бо арзон мекунем ва варианти алиши ҳам дорад дӯстон. ягон мошини алиши дорад, ягон чизи алиши дошта бошем, вариантҳои худтона пешниҳод кунен. рақамошон дар рӯи экрани шумо маълумоти пураша метавонед айхудшон гирем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон ВАЗ 21099 соли барояш 2004 аст. судишвориш бензин газ кор мекунад. объем мотори 6 инжектор, коробкаш механика. ҳолати мошини беҳтарин аст дӯстон. мошин як сола ҳуҷҷат кардага, тонировкаш 4 моҳи дига. радной краскаи хурча дига ҳама ҷо 100%, ягон камбудӣ, ягон расход надорад уфтага. мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархаш 18000 сомон аст. бо курси имза гирем 120000 рубл мешавад. кадоми харидор уфтага бо савдо мекунем, муомилаи хуб дорад. рақамош дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, метавонед маълумоти пураша гирен. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар видеои мо маъқул шуда бошад лайк монен ва обуна шудавен, дастгирӣ карданро фаромӯш накунед бародарон. мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо бародарон аст ВАЗ 2107 молодежный аст, соли барояш 2004 аст. судишвориш бензини холия, объем мотори 6 литр, коробкаш механика. ҳолати мошин беҳтарин, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин как надай.
мошин 1 сола танировка кардагӣ тайёра 1 сола ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, мошин қарор дар ноҳияи Хӯросон, нархаш 23000 сомона ба курси имрӯза гирем 154000 рубл мешавад. бо савдо мекунем гуфтага кадоми харидора бин мошина пеш бидем, бо савдои хуб дорад бародарон. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед маълумоти пурраша ҳами ака гирен. марҳамат бошад наварона давом медиҳем. мегзарем бародарон ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯш мо дӯстон аст Opel Astra G, Astra G соли бароиш 1998 садишураш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр простой, коробка передачаш механика, состояни мошин беҳтарин. мошин дар ҳолати хуби техника, раднои краска ва задагии пуштагӣ надорад. мошин 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ дорад, кондитсионер кор мекунад, газ бензин 100%. мошин бе ягон расхода уфтага мегири ҳай мекунӣ. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад дӯстон, дар пойтахт. нархаш 36000 сомона ба курси имрӯза гирем, агар 241000 рубл мешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, занг занед ва маслиҳат кунед, бо метавонед арзон кунед ва харед. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯши навбатӣ. ҳаштум мошини фурӯш мо бародарон ВАЗ 21066 соли бароиш 1988 садишураш бензини холия, объем мотори 1.1 простой дӯстони азиз, кам масрафай, чихеле ки кадоми ҳайкадага медонад. коробкаш механика, ҳолати мошин беҳтарина. мошин дар ҳолати хуби техника гуфтагаи соҳибош. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархаш 10000 сомона ба курси имрӯза гирем 67000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага мошина бо арзон мекунем, срочна. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бародарон. марҳамат. мегзарем ба эълони навбатӣ. эълони навбатӣ дӯстон аст як таи дигар ВАЗ 21099 соли бароиш 2002 садишураш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр, коробкаш механика, состояни мошини хуб. соҳиби мошин гуфтага ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, яъне ки мошина ҳай карда мешавад, кор кардааст. мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхи Румӣ қарор дорад дӯстон, нархаш 7000 сомона ба курси имрӯза гирем, агар 46000 рубл мешавад. мошина бо арзон мекунем гуфтага срочна сум дар кор шуда, кадомитон бародарон маъқул бошад, рафта мошина бинен, бо арзон кунен гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯши мо бародарон аст Mercedes-Benz C-класса соли бароиш 1996 садишураш бензин газ кор мекунад, объем мотори 8 литр, коробкаш механика. дӯстони азиз, мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад, 7 моҳи дига танировка дорад ва номерош транзит, хадавои нав кардага, балонош 100% нав аст. дигар маълумотша бародарон бо телефон мегиред. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 46000 сомона ба курси имрӯза гирем 308000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага бо арзон мекунем, савдо дар пеши капот мешавад, гуфтага бо телефон савдо намешавад. рақамошон дар рӯи экрани шумо, ягон маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад метавонед дигар маълумотша гиред. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшон бародарон аст Daewoo Nexia Swift сафеда соли бароиш 1996 садишураш бензин газ кор мекунад, объем мотори 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад, мошин задагии пуштагӣ надорад. 11 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, балонош миёна ва хадавоям кардагӣ. дигар маълумотшам мегирем дӯстон. мошин дар шаҳри Турсунзода қарор дорад, дар Регар бародарон, нархаш 14500 сомона ба курси имрӯза гирем 97000 рубл мешавад. кадоми харидора бо арзон мекунем гуфтага, неки илтимос кардага, кадоме ки намехӯрад беҳуда мара мисол ғамат гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстон, кадометон агар харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирем. мегзарем дӯстон ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯши мо бародарон аст Opel Astra FX Caravan соли бароиш 1993 неки мошина 96-97 кардаган, мошин кагнадай. мошин газ бензин дорад, кор мекунад, объем мотори 6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника қарор дорад дӯстони азиз. мошин ягон камбудӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ тайёра, номерошам ҳаста гуфтаги мошина. мошин ягон камбудӣ надорад. мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад, нархаш 22000 сомона ба курси имрӯза гирем 147000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага бо савдо мекунем ва муомилаи хубам дорад, гуфтага соиташ ҳам сиёҳ. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, кадометон харидор бошен маълумоти пурраша гирен. марҳамат. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо бародарон.